Комиссия рафт, лекин роҳро накушод. Ин чӣ маъно дорад? Комиссия рафт, роҳ кушода нашид, дуруст қайд кардӣ ва айни хондагием имсол буд мекунем нисбати хатмкунандаҳо татбиқ мешавад. Бигирем шахсиятҳоеро ки ва айни кафедра мехонданд, ӯво баъди буд кардани ҳамун дарсҳои ҳарбишон соҳиби звания мешиданд, яъне ки ва айни билет мегирифтанд. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, канали Юристи Ҷайд. Видеои имрӯзаи мо як каме ахбороти нав дар бораи нарху навои билетҳо аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон, махсус аз аэропорти Домодедово. Яъне шахсиятҳое ки айни ҳол дар Россия қарор доранд, ӯ шахсиятҳо бе ягон монеагӣ метавонанд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд ва хушбахтона камтара кам боша нархи билет аз пештарада арзон шудагиай. Ягон як ҳафта пеш нархи билет 3500 рубла дар бар мегирифт ва шурӯъ карда аз 19 март нархи билет аз аэропорти Домодедово ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе баробар шудагиай ба 29000 рубл ва ғайри 29000 рубл шумо бо тест месупорем, пули тесташ алоҳида. Пештар агар ба назар бигирем як ҳафта пеш мумкин ки чипта ба шумо 33000 рубл меғалтид ва айни ҳол мумкин 3500 рубл қатъиян пули тесташ меғалта. Ва рӯзҳои рейс шабона каяю рӯзона каяй аз Москва аэропорти Домодедово дар як ҳафта ду маротиба рӯзҳои шанбе ва душанбе рейсҳои шабона мондагиянд ва дигар ҳар рӯз соатҳои 4 рейс мешавад аз Домодедово ба шаҳри Душанбе. Як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст ки дар фурудгоҳи Домодедовои Москва кассаҳои билетфурӯшҳо бисёр ҳастанд ва кассаҳое ки нархи билетҳошон назар ба дигарҳо арзонтар ҳастанд, кассаи 40 ва 88. Кассое ки бари ваёда ҳастанд 1000 ё ки 10000 рубл разница доранд аз ҳамин онбаркардагиҳои мо. Ҳамин буд як камтарак ахборот дар бораи нарху навои билетҳо аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Пиров нависад: салом бародар, ҳамин ширкате ки шумо реклама мекунед доруҳое дорад барои кӯдак наёфтан? Мутаассифона ман намедонам бародар, ҳамунҷа дар рақамош ҳаста, занг бизан бипурс ки чӣ намуд доруҳо доранд. Як каси дигар нависад ки комиссия рафт, лекин роҳро накушод. Ин чӣ маъно дорад? Комиссия рафт, роҳ кушода нашид, дуруст қайд кардӣ ва дар ҳолате ки аъзои комиссия аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан барои проверка кардан, барои ташхис гузаронидан ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳақиқат беморӣ аз байн рафтагӣ ҳаст ё ки не, ва хушбахтона ташхисшона гузарондану сафар кардан, бозгашт кардан ба Федератсияи Россия. ӯ шахсиятҳо наметавонанд ки дар ҳол дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон дар айни ки қарор дошта буданд иҷозат битиҳанд парвозҳо барқарор шаванд ва ногуфта намона ки иҷозати парвозҳоро кушодашавиша анамун духтурои Россия наметиҳад бародар. Ба ҳамин хотир духтуро омадан ташхис гузаронидан ва бозгашт кардан ба Россия, хулосабурорӣ мекунанд дар уҷа, мулоқотҳо ва ҷаласаҳо мегзаронанд, баъдан ба як фикр ақида омада оиди кушода шуданаш пешниҳод мекунанд ба мардум. Ҷаҳонгир Мирзоёров нависад: салом алайкум ака, ҳуқуқшиносҳои хатм мекунанд имсол қонуни хизмати ҳарбӣ чӣ мешавад? ва айни хондагием имсол буд мекунем нисбати хатмкунандаҳо татбиқ мешавад? Албатта ки бо қарори раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ва махсус тааллуқ дорад ба шахсиятҳое ки ҳуқуқшинос мехонанд ва баъди хатми донишгоҳшон мехоҳанд ки кору фаъолият кунанд дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, алалхусус прокуратура, суд, дигар мақомотҳо. Ба ин шахсиятҳо боис меояд ки 1 сол хизмат кунанд
ва баъдан соҳиби военни билет шида ба кор бидроянд. оиди шахсиятҳое ки мегӯянд мо военни кафедра хондистем буд мекунем чӣ мешавад вақте ки шумо пеш аз ин қонун агар бигирем шахсиятҳоеро ки военни кафедра мехонданд ӯво баъди буд кардани ҳамун дарсҳои ҳарбишон соҳиби звания мешиданд, яъне ки военни билет мегирифтанд. ана шахсиятҳое ки айни ҳол военни кафедра мехонанд баъде ки буд мекунанд дарсҳои ҳарбишона ӯ шахсиятҳо то хизмат накунанд рутба намегиранд. исломиддин нависад: салом Сорбон, ман оснований дорум через Истанбул метавонам Россия равам? Пешакӣ раҳмат. Основания дошта бошӣ муҳим нест ки ту ба Турсия бираю, баъд аз Турсия ба Федератсияи Россия аями ҷумҳурии Тоҷикистон метавонӣ ки прямой ба ҳамун основаният вориди Федератсияи Россия бошад. Шокиров нависад: салом акай Сорбон, ма чанд бор шид менависам ҷавоб намедиҳӣ. Як каписара хизмат мебаранд ё ки не? Барои хизмат намурдан бояд шумо ҳуҷҷатгузорӣ кунед, яъне ки ҳуҷҷати як каписарӣ бигирӣ бояд. Ғаффоров нависад: салом акай Сорбон, мана коргарои аблава бурда даст мононданд ва доброволӣ гуфтанд бо болои ин як моҳ бурданд ва ман намехоҳам равам. Ягон илоҷ ҳаст, як фарзанд дорам ва оилам ҳомила аст. Чӣ кор кунам? Дар ҳолате ки шумо агар дастхат мондагӣ бошед, ягон илоҷ надорад, шумо ҳаққи саркашӣ карданам надоред. Дигар дар ҳолате ки ҳамсари шумо агар ҳомиладор боша айни ҳол, шумо дар рафти хизматтон агар соҳиби дуюм фарзанд кашиден, шуморо ҷавоб метиҳанд аз хизмат. Яъне чӣ хеле ки шахсиятҳое ки 2 сол хизмат мекунанду военни билет мегиранд, шуморо ҳам ҳамун гуна военни билет мегирен дар тӯли чанд моҳи хизматкардагитон. Мисол 5 моҳ хизмат мекунӣ, оилат дуюм фарзандта таваллуд мекунад ё ки 1 сол хизмат мекунӣ, фарқ надорад чиз, ба монанди ҳамун 2 сол хизматкардагиҳо военни билет мегирӣ. Аҳмад блог нависад: акай Сорбон, раҳмати калон ба хотири видеоҳо. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонатон бошад. Зиёд навистам, ҳамин баъзе овозаҳост ки аз 60 сола болора дига ба зиёрати ҳаҷ намемонанд. Оё ҳамин гап рост аст ё ки не? Пешакӣ раҳмат. Ин гап рост нест бародари азиз, вале мутаассифона айни ҳол ҳаҷ рафта намешавад бо сабаби ҳамин беморӣ ва агар ки ҳамин беморӣ набоша, ба навбат аз ҳар давлат ба миқдори муайян ҳамун шаҳрвандора мебаранд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем аз сабабе ки саволҳои зиёде равонкардагӣ бо саволҳои такрорӣ ҳастанд. мисол мегирем дар бораи рейс, дар бораи хизмат ё дар бораи қонуни нави хизмат. мутаассифона мо ин саволҳоро хонда наметавонем, чунки дар чандин барномаҳои охирмон дар ин маврид мо аллакай суҳбатҳо гузаронидем. даромада видеоҳои пештараро тамошо кунед, ба саволҳои худтон ҷавоб мегирем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар канали Юристиҷой обуна шидана фаромӯш накунед.